мо имрӯз дар бораи чунин шахсиятҳо суҳбат кунем ё ин ки ягон мавзӯъ кунем. Албатта мо ганда мешавем, барое ки мардум ҳақиқатро намехоҳанд гӯш кунанд, ҳақиқатро намехоҳанд возеҳтар нисбати дигарон баён кунанд. Барои чӣ? Барои чӣ ҷавонҳо барои популяр нишидан дар назди духтарон ба зону мезананд? Эй мард, эй шахсияте ки худованд туро мард офаридааст, чаро ту ба зону назди духтар менишинӣ, нисбати ӯ изҳори муҳаббат мекунӣ? ту баъдтар чӣ кор мекунӣ? Албатта номусатро, ғуруратро, ҳамон қадру қимати мардиятро ба хок мубаддал гардондӣ. беҳуда нагуфтанд ки назди зан бо зону дар як ҳолате менишинанд. Дар як ҳолате бо зону бояд биншинӣ, на дар назди ӯ рост истоду ту бошад бо зону биншинӣ, изҳори муҳаббат кунӣ. Вой бар ҳолат, вой бар ҳолат. мақсади суханҳои моро шумо хуб фаҳмидед. Назди зан дар як ҳолат бо зону менишинӣ, ва ҳамоша дар ҳолати хоб кардан, ҳарчанд ки сахти бад ҳам расад, ин аломати мардӣ шуморо нишона медиҳад. имрӯз тикток, ҳамин наворҳо, лайку просмотру подписчикҳо баъзе мардҳои синни солашон калон аст, онҳоро мисли кӯдак гардонидаасту духтароне ки дар сар сатр доштанд, онҳоро бесатр гардониду қадру қимати мардҳоро, қадру қимати ҷавонҳоро аллакай ба хок мубаддал гардонда истодааст. Шарм кунед, бародарони азиз. камтар як лаҳза фикр кунед. чиқдре ки гуфтем, шумо дар қади кӯчаҳо, дар назди чашмҳои мардум мехезед, ба назди пои духтарон ба зону менишинед. ин аллакай ғуруратро, номусатро, мардиятро ва қадру қимататро паст гардонидӣ. дар назди зан фақат дар як ҳолате бо зону менишинӣ. Инро ҳаматон хуб мефаҳмед ки ман дар кадом ҳолат мисол оварда истодаам. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.